дар имрӯза видео хонаи 130,000 дорем, 160,000 дорем, 200,000, 300, 400, 500,000. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардум, тамошобинони муҳтарам ва подписчикои канали Saudo TV. Дӯстон, навор беҳад навори зур баҳри шумо тамошо кунед то охир. 10 дона хона ҳастае ки аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Туркистон мо дар равон кардан қабул кардем. Пешниҳодтон мекунем то охир тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама дар WhatsApp хонаҳоятон равон кунед. ҳатто омада аз пеш навор мекунем. 2 YouTube канал, 2 Instagram, Facebook, TikTok, Telegram дар хизмати шумо дар сайтҳои Saudo TV. дӯстон, курси рубл, доллар, евро, русӣ дар рӯи экрани шумо, чизла дар рӯи экрани шумо. навора то охир тамошо кунед бачаҳо. ҳатман лайкҳо хати поддержка кунед, подписатсия кунед. иншоалло ки аз ами сайтҳои мо, аз навораи мо ягон хонаҳои арзон меоянд. навора дӯстон шурӯъ мекунем. бачакҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Saudo TV. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан мерава. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон, марамат ба дили пир ҳамин Saudo TV да бовар карден, Акай Нозимда ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роҳӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Saudo TV ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Saudo TV Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами Telegram канали Saudo TV. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. ҳами акамон мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мо да хона дар Корея аз Душанбе то 380,000 сомона мехарем сумон тайёрай. нафарое ки аз дохили Душанбе ба арзиши 380,000 сомона хонаҳои фурӯшӣ дора. яъне ки ягон хонае боша ки зиндагӣ кунем. рақамҳои ахираш 57 55 да занг бизанед. дӯстон, ҳами яка шумораш да дора. дӯстон, ҳами хеле эълон дар короша дар WhatsApp месен. кадомитон хона дорем, марамар шанси беҳтаринай акада бифурӯшен хонатона. дӯстони азиз, равон кардан хонаи назди фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара дар бульёни поёнай. нигоҳ кунед бачаҳо, мега ки ба лаби роҳи калона 40-50 метрай. ҳами 40-50 метр пас шоҳроҳи Душанбе восе мешавад. дӯстон, нигоҳ кунед чӣ хеле варианти зур. 160,000 сомон назди лаби роҳи калон, 8 сотиқ замин ки масоҳати бениҳоят калон, дорои 3 дар хона ки далши маълумотҳоша мепарсен, баъдан мегирен, рафта мебинен, масъяд мекунен, мехарен. бульёни поён, агар ки бидонен, бульёни поён ноҳияи Данғара 8 сотиқа 3 хонага 160,000. рақамош рӯи экрани шумо. банияи дарунӣ, мактаб наздик, ба лаби роҳи калон 40-50 метр дур. боқӣ монда маълумотҳоро занг бизанед. ҳамин хеле хонаҳои арзон айкиҷо дар корай комментар якнен ҳаракат када ёфта мебинед. бача азиз, мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, бародари азиз, ман дар бораи ҳар як хона маълумоти пирра мегум. дӯстон, гӯш кунен, фақат рақамҳои соҳибхонаҳо рӯи экран монда мешавад. адресҳоро полни мефаҳмонам. гӯш кунед дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи 13 аз котлован оғоз ёфтааст. бача азиз, масоҳати 70 метри квадратӣ дар ноҳияи Шоҳмансур 487,000 сомон, 70 квадратни метр. срочна хонаҳои бартери духонага 70 квадрата дар этажи 13, бинои 24 этаж, срок 2-3 сола, назди чордома против
صدیقی ملیکا. راسروچکا نیست. ماشین های ارزان نیز قبول میکنیم. معلومات پورا با تلفن 487,000 سومون زنگ بزنیم بچه عزیز. میگذاریم با دومین خانه فروشی. دوستان عزیز، کوارتیرای فروشی است که دو کمناتا کوارتیرا در اتاژ 18 مساحت 44 متر کвадрати. ای در کجا های؟ در دوشنبه در ناحیه سینا نزد انفکسیونی بالنیتسا دوستان 44 کвадрат فروشی در دامی مستراک بچه عزیز. انفکسیونی بالنیتسا بهترین ремонт با همه چیز چوراش، холодильник، стиралка، кондиционер، телевизор дора. 44 квадрат 395,000 сомон. агар ки лозим боша марамат дар этажи 18 боқӣ монда маълумотро бигиред дӯстон. دوستان میگذاریم با سیومین کوارتیرای فروشی. یعنی که باز کوارتیرای فروشی است که یک حجرگاه کوارتیرا در اوشیونای 12 مساحت 55 متر کвадрати در شهر دوشنبه در گیپروزیم قرار دارد. یک خانگاه در گیپروزیم محله نوبهار 2 است که کنیچکای 2 تا اتوبوس یعنی که 2 سپرینتر در دومی 12 اتاژه. خانه ما در اتاژ 12 جایگیر است. خانه коробка دو خانگاه کدام می شود. اجازتی ремонт هست. ارزش 500,000 سومون با ارزان می شود. رقم آخرش 70 ده. باقی مانده معلومات را زنگ بزنیم بگیریم بچه عزیز. انا وریانتی به نهایت خوب 56 کвадрат 500,000 سومونی زنگ بزنیم. دوستان میگذاریم با چهارمین خانه فروشی. دوستان عزیز، خانه نزد حولگی نوبتی در جماعتی چهارگلتپه برادر عزیز. اینا مرامت جماعتی چهارگلتپه 220,000 سومون ارزش. 4 комнатага و 6 сотих زمین. خانه در ناحیه رودکی در جماعتی چهارگلتپه قرار دارد. نرخش معین 220 حجتش هست. نزدیکی خانه مکتب و لیسه می باشد. خانه از یک اوشیونه عبارت بوده. مساحتش 110 متر کвадрати. دو خانهش بنیش و کلیدار خلاصه داره. 220,000 سومونی زنگ بزنید. دوستان میگذاریم با پنجمین خانه نزد حولگی فروشی. برادرایی که یعنی که همه خیلی واریانت جدید دارین مرامت بگیرین. شک بارش موندم. 2 комнатага 3 сотих زمین در بیشکنت 130,000 سومون نرخ. ناحیه یعنی که شهرک ناصری خسرو دوستان فروشی در بیشکنت قرار دارد. دوستان همگی 3 سотих عبارت از 2 خانه. بیشکنت 1 دکمنتوش سطحویزه. رقم های 0602 اخیری نمره صاحب ملک. ارزش 130,000 با معامله مرامت دوستان زنگ بزنین. دوستان میگذاریم با ششمین خانه نزد حولگی فروشی. خانه نزد حولگی فروشی است که ناحیه عبدالرحمن جامع یعنی که 3 حجرگاه 5 سотих زمین
бадруddин ҳилолӣ, ноҳияи абдураҳмон ҷомӣ, фурӯшӣ дар кӯйбеш, ҷамоати дӯстӣ, совхози Илич, сетархона, кӯли 10тонага, анҷомхона, дегдонхона, шароитҳои 100%, гирдаш маҳкам, бания дарунда, мактаб ҳаст, балниса ҳаст, наздики шта ҳуҷҷатош, лекин наздики мактаб балниса ҳуҷҷатҳои 100%, об свет сӯрашон фурӯхта мешавад. беҳуда занг назанед. 298 000 сомонӣ марамат лозим бошад, пурсон шуед. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. яъне ки боз квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи панҷум масоҳати 35 метри квадратӣ хона просто тайёр бардор азиз. хеле вариантҳо нигоҳ кунен, ами камтара квадраташ камай, ҳад яқал ами 45 мешид ку просто ҷонон мешид бардор, медонед. як хонагаи 35 квадратай 535 000 сомонӣ дар этажи панҷум, доми 5 ошёна, дар ошёнаи панҷум, бахшиш, доми 6 ошёна дар ошёнаи панҷум масоҳати 35 квадрат. ҳуҷҷатош техпас дора. хоб 535 рақамҳои 55 да лозим бошад занг зад пурсонишем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшии навбатӣ. квартираи навбатӣ ҳастае ки 41 метри квадратӣ, ду комната квартира дар этажи 15, 41 квадрата. хоб ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, духонагаи фурӯшӣ дар тарафи Яка Чинор, доми 15 этажа дар этажи 15 мебошад. рақамҳои 020202 ба қимонда маълумотро занг занед. арзиши хона 570 000 сомон бо муомила дорад дӯстон. ина марамат бениҳоят варианти хубай. дӯстон, навори мо тамом шид. чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, комментария карден. ман ҳаракат кардам, ҳамаша мондум. ана бо далши ждат мекунем. ватсапда роӣ кунен хонаҳотона, ё ки омада айпеш навор мекунем, ҳаракат кард ба зудӣ савдо мекунем. лайкҳоро монед, подписатсия кунед, фиротона комментария кунед, айкиҷо хона дар кор нависен. иншоалло далчи бо дар хидмат. ин ҳамин номерга дар рои экранишон барои реклама хонаҳотонро роӣ кунед. зиндаву сарбаланд бошед.